салом алейкум дӯстони гиромӣ. навори имрӯзаи мо бахшида шудааст ба формати махсуси тестҳо Gallery Quiz ки онро дар захираи интернетии Playbuzz сохтан мумкин аст. барои ҳамин пеш аз ҳама ба захираи интернетии playbuzz.com мегузарем ва вориди сомона мешавем. барои оғози кор ба тугмачаи create нухун занед ва дар равзанаи кушода шуда See All-ро интихоб карда аз рӯйхат Gallery Quiz-ро интихоб намоед. Gallery Quiz хеле шакли сода дорад, аз якчанд савол иборат аст ва якчанд ҷавобҳо. инак мегузарем ба ин саҳифа ки мебинем дар инҷо чӣ аст. дар бахши question 1 ин бахши савол аст. ва пеш аз ҳама бояд сарлавҳаи тести худро месозем. шуне ки мебинед мо сарлавҳаи тести худро гузоштем ва каме тафсилоти онро дохил кардем. Click to add photo барои ворид кардани акси махсус барои тести мо аст. аз сабаби ки он ки тести мо ба мавзӯи гурбаҳо бахшида шудааст, акси яке аз онҳоро интихоб мекунем. ва шакли ки мебинед пас аз пахш кардани тугмачаи done он акс интихоб шуд ва якояк саволҳои худро мегузорем. ман саволҳоро пешакӣ омода сохта будам ва барои ҳар як савол яке аз ҷавобҳо бояд дуруст интихоб шавад. яъне ҳамаи ҷавобҳои мо дар шакли акс пешниҳод мегарданд. аксҳоро якояк ворид мекунем. ворид кардани аксҳо ҳамааш якхела аст, аммо ҳамин ки акс ворид шуд мо мебинем ки дар назди он, дар зери он correct answer аст. correct answer интихоб мекунем ва add question мегӯем то ин ки саволи дуюмро ҷойгир кунем. саволи дуюмро низ навиштем ва add option зер мекунем. add option барои ворид кардани, барои ҷой додани яке аз вариантҳои ҷавоб аст. яъне ба саволи дуюм акси навбатиро ҷой медиҳем дар зери он ва онро ҳамчун ҷавоби дуруст ишора мекунем. яъне correct answer ҷавоби дуруст маъни дорад. ва чӣ хеле мебинед дар назди ҳар як акс рақам пайдо мешавад. яъне ба кадом савол вай ҳамчун ҷавоби дуруст бояд эътироф гардад. ба тамошобини шумо ин намоён намешавад, яъне тамошобин хонандаи шумо онро намебинад. ва танҳо хонанда танҳо саволро мебинад ва якчанд варианти ҷавобро. каме сурати наворро тестар мекунем то ки малоли хотири шумо набошад. пас аз он ки ҳамаи аксҳо барои ҷавобҳо ҷой дода шуданд, менигарем ба бахши quiz results, яъне натиҷаи тести мо. он аз 3 гурӯҳ ҷавобҳо иборат аст, яъне аз 0 то 30%, аз 31 то 70% ва аз 71 то 100% ҷавобҳои дуруст. ҳар як гурӯҳ, яъне фарз кардем аз 0 то 30%, ин албатта дар аксар мавридҳо ҷавобҳои гӯем ғайри қаноатбахш дониста мешаванд ва ба он ягон акси алоҳида ҷой медиҳем ва сарлавҳаи хурдакӣ мегузорем. ҳангоме ки click to edit текстро пахш мекунед, шумо метавонед инчунин матнро ба он ворид созед. яъне дар шакли матн тафсир кунед, ҷавоби худро нависед ки
то чӣ андоза ҷавобҳои нодурусти тамошобинони хонандагони шумо натиҷа дорад. албатта тесте ки ҳамчун намуна шумо дар экранҳои худ мебинед вай тести шӯхиомез аст ва аз ҳамин сабаб ҷавобҳо низ он қадар ҷиддӣ нестанд. якчанд тег яъне калимаҳои калидиро интихоб мекунем ва инчунин забони тести худро. пас аз он ки ҳама қадамҳоро ба анҷом расондем, метавонем ба воситаи тугмачаи превью бибинем ки чӣ гуна шакл намо дорад тести мо. тугмачаи паблишро пахш кунед ва дар саҳифаи навбатӣ дар бахши embed ман ба шумо маслиҳат медиҳам ки танҳо 2 пункти он интихоб карда шавад ва пас аз он кодро нусхабардорӣ намуда дар сомонаи худ ҷой диҳед. ҳамин тариқ мо тести интерактивӣ дар захираи плейбас сохтем ва онро дар саҳифаи худ дар сомонаи худ ҷой медиҳем. чикале ки мебинед ба воситаи ҷой кардани embed коди махсус он тест дар сомонаи мо навобаста дар сомонаи мо нишон дода мешавад. биёед чикале ки мебинед ҳар як савол пайдо мешавад ва барои ҳар як саволи пайдо шуда мо метавонем ҷавобҳои алоҳидаро интихоб кунем. ҳангоми интихоби ҷавоб хонанда имконият дорад ки то 3 маротиба хато кунад, яъне то 2 маротиба, ба маротибаи сеюм ҳатман бояд ҷавоби дурустро интихоб кунад. агар аз маротибаи якум ҷавоби дурустро интихоб кард, пас 3 ситорача бояд дода мешавад. агар ки ҷавоб як маротиба хато кард, маротибаи дуюм ҷавоби дурустро интихоб кард, 1 ситорача камтар мешавад ва ҳангоме ки танҳо дафъаи сеюм ҷавоби дурустро интихоб мекунад, пас тамоман ситорача намегирад ва вобаста ба ҷавобҳои додааш натиҷаи муайян мегирад. ин буд навори омӯзишии имрӯзаи мо. ташаккур барои диққат.